ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯз навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳо, заминҳо, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат ва маълумотро дар ватсап имо моро кунед. Дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Бухтар, аз территорияи шаҳри Ваҳдат ва хонаҳои фурӯшиам аз ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Бухтар ва Душанбе, яъне ки аз бисёр ҷои Тоҷикистон ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк бизорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 169 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. якам квартираи фурӯшии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар назди терминал, наздики бозори Хайр, бари ресторани Алмос гуфтагаса сошо бениҳоят ҷои хуб дай. духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад, 45 квадрати метр. ремонтҳои хуб аст ки ремонтҳои замонавӣ, обсвет позитсияни ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ванна, аделин ва ҳуҷҷатҳои хона 100%. поёни хона шуда мегӯяд бо подвалам дорад, ки хеле вариантҳо редки меғалтанд, ки қатишон ҳам хел чизо дошта бошад. дастроҳ шуда мегӯяд сум дар кора мефурӯшад бо нархи арзон, ҳамагӣ бо нархи 220 000 сомонӣ аст, ки боз арзонтара мешавад. 220 000 сомонӣ дӯстони азиз, муомила ва савдош мегӯяд дар дуруни квартира. омада бинен мега айпеш мақултон шид, арзон карда метиҳанд. якум рақамҳо аст Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамҳошон номерои Россия аст, инашам кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам имо, ватсап пайваст доранд. одамони кан кардан харидор метавонанд, ки дар ҳамин рақамҳошон тамос гиранд ёки дар ватсапшон нависанд. шаҳри Ваҳдат, назди терминал, пеши бозори Хайр ва бари ресторани Алмос. хоб, дӯстони азиз, чӣ маълумоти агар нафаҳмида бошед, хоҳед маълумотро иловагӣ фаҳмида, дар ҳамин рақамҳошон занг занед, ба шумо бештар маълумотро метиҳанд ва арзона мекунанд. шумо дам агар чунин рекламаҳои квартираҳо, хонаҳо, заминҳо барои фурӯхтан бошад, маромад дар ватсап имо рой кунед. мо дар видео оянда фурӯшда мегузорем. лайкотонро фаромӯш накунед гузорем ва силикаи навора подписа кунед. дуюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар 14 микрорайон гуфтагасай соҳибшон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин масъулият дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки бо ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аделини бо ремонтҳои замонави ширкатӣ. хона мега дар канализатсия мегад пайваст аст, гирдаш маҳкам, ҳар як хонаҳо ремонт кардагӣ, беруношам ремонт кардагӣ, ҳамаш 100% омодаанд. дастроҳшона мегад фурӯхтан мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ, боз камтар дига мегад арзон ва муомила дорад. дӯстони азиз, кадоми шумо ки хонахар ки бошед аз территорияи шаҳри Бухтар, на ба шумо вариантҳои хуб аст, метавонед ки дар рақамҳои телефоншо занг зада бештар маълумотро гиред. рақамҳошон аст Мегафон кор мекунад, хона дар шаҳри Бухтар, дар 14 микрорайон. ягон маълумотҳо иловагии хоҳед агар фаҳмидан, аз ҳамин рақамҳо мегиред. лайкора гузоред, фаромӯш накунед. навори моро дар кадом сайте ки метавонед подписа кунед ва программаи VPN аз качат карда навори моро через ҳамин программа тамошо кунед. хеле кори хуб мешавед. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пойтахт, хонаи заминӣ дар райони Сино як гуфтагаса соҳибшон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст, ки қариб 2.5 сотиқ замин мешавад ва 3 дар дига хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад. гирди хона маҳкам, ремонтҳои замонави карда, рӯи ҳавлишам ҳамхел плитка, ҳамхел чишо чиндагӣ аст. обшим ремонтҳои замонави кардагӣ, хона тайёра барои зиндагӣ кардан. обсидош позитсияни ҳаст. дастроҳшона мегад мефурӯшад бо нархи 350 000 сомонӣ. бо одамоне ки конкретна харидор ки бошад, бо арзонтара мешавад. хоб, ин ҳамин рақамҳо Мегафоншон аст, ба кадоми шумо ки лозим бошад аз ҳамин территорияи райони Сино метавонед ки бештар маълумотро гиред. хона бо ҳама шароитош таъмин аст ва ремонтҳошам бениҳоят хуб аст. маромад тамос гиред. дӯстони азиз, кадом намуди хонае ки ба шумо ки лозим бошад, дар комментария нависед, мо онро ҷудо карда пешкаштон мекунем. аз кадом территория хона, замин, квартира пурра карда нависед. фақат датаи комментария нависед, албатта пешкаш мекунем.
чорум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст аз литератураи ёвон аст ки дар деҳаи шурша гуфтагааст соҳибшон. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментҳои хона рехтагии тайёр гирдишкати обсветчам аст. боз мегӯяд 50 дона дига семен блок, боз 600 дона дига намедонам хеле чӣ намуди лойка та ғишта чевай аст мегӯяд бо як кам аз дига қомам мегӯяд дорад, яъне ки баъзе маҳсулотша доранд ки метавонанд ки мисол хонара сар кунен. деволои хона қатъи гирдош рехтаги тайёра. боз мегӯяд ами дуруни фундаментро мегӯяд ба арматур кади бофта мегӯяд, яъне мустаҳкам рехтагиянд. инам дурунои фундаментро яъне арматура дорад мегӯяд соҳибшон. се дар хона мегӯяд фундамент рехтаги қатъи гирдош, қум, санг, семенблок обшим дорад. ҳамагӣ бо нархи 52 000 сомонӣ нархи замин аст. қатъи ҳамин чизо бо арзонтара мешавад. дӯстони азиз, ба катоби шумо ки хеле замин дар кор бошад аз литератураи ёвон, намо мисол таъкурсиш тайёр кидаста, дар рақамошон аст мегафон кор мекунад, бештар маълумотша мегирен. 52 000 сомонӣ мегӯяд бо арзонтара мешавад. 5 сотиқ замин аст. марамат бо тамос гирифта пурсед. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст аз литератураи шаҳри Душанбе аст ки дар райони Фирдавсӣ назди цирки давлатӣ гуфтагааст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 10 ошӯна қарор дорад. 57 квадрати метр. бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст. обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ва термос мегӯяд дорад. обшо дӯстони азиз, дуруни мисол дом дар лифтам аст, мисол домои нав аст. дар пешаш мегӯяд мактаб, садик, супермаркет, ҳамин чизо ҳамаш дар пеши дом аст. хай кадоме ки медонад пеши сирка дар наздикиш ҳама чи ҳаст. дастрошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи 360 000 сомонӣ. боз конкретна арзон мешавад. ин ҳамин территория ҳамин домо обшим нархошон қиматтар аст. хай арзанда лифт пифт дар поён ҳама чи дорад, ҳамаи самт маршрут дорад. ин рақамҳои акаста мегафон кор мекунад. кадомтон ки мехарида бошен ҳамин квартира мисол бештар маълумотша мегирен. 57 квадрати метр, яъне қариб 60 квадрат мешавад, яъне кушод аст. марамат дига маълумот пур аз соҳибашон. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аз литератураи шаҳри Бухтар аст ки пеши Кургавой, пеши Сомонӣ. сехонага квартира аст ки дар 3 ошӯна қарор дорад. доми кирпични 47 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва рӯпарӯи яъне меҳмонхонаи рамз гуфтагааст, яъне гостиницаи рамз пеши Кургавой лаби роҳ да мега соҳибшон. дар дуруни хона аст мебело, хоб, кондитсионер, холодильник, обшим ин чизе ки ҳаст бо ҳамин чизо фурӯхта мешавад. дастарошна сум дар кура. об свет мегӯяд спасияни аст ва ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. документош аст. хай ягон маълумотое ки набошад дар инҷа метавонед ки дар рақамошон мисол ҳамин рақам да мегӯяд ватсап доред, танҳо мегӯяд дар ватсап нависед. рақамошон кор мекунад ки нагуфте, фақат мегӯяд дар ватсап хоҳиш доранд ки нависа. ҳамагӣ нархи квартира мегӯяд 290 000 сомонӣ. боз арзона мешавад. се хонага 3 ошӯна 47 квадрати метр. ҳамагӣ бо нархи 290 000 сомонӣ. дар комментария хоҳиш карда будем ки хеле сехонага аз шаҳри Бухтар ё ин хай ба шумо вариантҳо аст. агар ки шумо интихоб карда бошед дар ҳамин рақамошо занг зада бештар маълумотша гирен. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки шумо агар хай реклама боша мо дар рӯи ки рекламаш мекунем ва агар кадоми шумо хонахар ки бошен дар комментария нависед, мо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайкҳоро гузорем ва навора полни ход падилсаш кунем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, бояд яга квартираи фурӯшӣ аз литератураи Душанбе, райони Фирдавсӣ, хоб пеши мағозаи 7 ахтар. ҳамин хел нависа пеши таксиҳои Кулоб, ҳамин хел маълумотҳо. духонага квартира аст ки дар 4 ошӯна қарор дорад. 70 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, дом мегӯяд лифт дора кор мекунад. хоб дар пешаш мисол доми 11 ошӯна аст ки дар 4-маш қарор дорад. лифташ 100% кор мекунад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳар як кадомаш ва ошхона, баня, калидориш катамаш аделна. хоб дастарошна мегӯяд мефурӯшад бо нархи 375 000 сомонӣ. дӯстони азиз, хай квартира арзанда аст ва лифтам дошта ҷои беҳтарин. хай
бо қаддишон савдо мегирад. Ҳамагӣ бо нархи 375 сомонӣ мегирад. Кадоме ки наличикати мегирад бо арзонтара мешавад. Рақамҳои инаш ҳастай Вавилон кор мекунад. Бештар маълумотҳои пурра аз соҳибошон. Дӯстони азиз, агар ки имконият ки бошад ҳамин программаи VPN аз Play Market скачат карда ҳамин навори моро тамошо кунед. Фарқ надорад, мисол агар имрӯз натонем, пагадам агар кунен хела кори хуб мешид. Программаи VPN лабоша скачат кунед ва гирён карда баъд навори моро тамошо кунед. Барои мо хела муҳим аст. Ва дастгиртона фаромӯш накунед, навора падисаш кунед. Боз агар такрор шавад, узри зиёд мехоҳем. ҳаштум квартираи фурӯшӣ аст. Дӯстон, бояд ягон квартира аст ки аз территорияи шаҳри Душанбе, инашам дар пойтахт райони Фирдавсӣ, поёни коргоҳ, кӯчаи Гравзавод, ҳамин хел наистиян. Якхонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад, 33 квадрати метр. Боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва доми 7 ошина мега соҳибшон дар 4-аш қарор дорад. Якхонага 4 ошина, дом 7 ошина ва 33 квадрати метр. Ҷои хуб дар мегад, бозор, масҷид, мактаб, ҳамаи станд маршрут, обшим ҳастай. Ягон ҷо дурӣ надорад. Дастрошам мегад мефурӯшад бо нархи 240 000 сомонӣ аст ки кадоме ки мехарам мегад бо арзона мешавад. Нархаш мегад мисол шартномавӣ, яъне ки арзон бо мекунанд. Ҳамаш шароитҳои зиндагӣ мегад таъмин аст. Дӯстони азиз, хай кадомтон кадом квартира ки мо дар инҷа пешкаш кардем, кадомешо ки шумо интихоб мекунед, хатшон занг зада хушрӯ суҳбат карда, арзон карда мисол гирен. Аз ҳама хубаш рафта аз пеш бинед ва дар ҳамон назди квартира савдо кунед. Ина хай квартира арзонак 240 000 сомон, якхонага, хай ҷои хуб дабда, доми 7 ошина. Рақамошон мегафон аст, марамат тамос гирен. мо фақат реклама мекунем квартира, замин, хона, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот. Агар шумо намчунин ҳамин хел рекламаҳо ки бошад, дар WhatsApp имо моро кунем, мо дар видеои оянда чотка эълонда фурӯшда мегузорем. Лайкора гузорем ва навора падисаш кунем. Дар имзо навор ҳамин хона аз ҳамин квартираи фурӯшӣ буд. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.